Формула-55 объявляет о запуске прогноза на Евро-2024. Теперь вы можете бесплатно сделать прогноз на правильное распределение турнирной таблицы и выиграть потрясающие призы. 5 смартфонов Redmi Note 13 Pro, 3 консоли PlayStation 5, 5 подарочных карт на сумму 7555 самани, 5 подарочных карт на сумму 10555 самани и наш главный приз — электромобиль BYD Song L. Не упустите свой шанс стать обладателем этих замечательных призов. аз 10 то 14 июн дар шаҳри Турини, Италия, панҷумин мусобиқаи байналмилалии Ювентус Академи World Cup баргузор гардид. дар ин чорабинӣ дастаҳои футбол аз 36 академияи футболии 5 қитъаи олам дар 4 сину сол наврасони соли таваллудашон 2011, 2012, 2013 ва 2014 ширкат намуданд. 4 дастаи Академияи футболи Ювентуси Душанбе ҳам дар ин чорабинӣ иштирок кард. дар натиҷа миёни наврасони то 10 сола Академияи Ювентуси Душанбе медали тиллоро ба даст овард. миёни наврасони то 12 сола бошад, Академияи Ювентуси Душанбе зинаи дуюмро касб кард. бозиҳои финалии мусобиқот ва маросими ҷамъбастии мусобиқа дар варзишгоҳи муҳташами Альянс доир гашта бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷараён гирифт. дар он яке аз собиқ ситораҳои бошгоҳи Ювентус Давид Трезеге ширкат кард ва ӯ ба наврасон медалу ҷомҳоро тақдим намуд, ки барои иштирокчиён боиси ифтихор гардид. ҳамзамон ба як қатор футболбозон ҷоизаҳои инфиродӣ низ тақдим карда шуданд. аз ҷумла узви дастаи то 14-солаи Академияи Ювентуси Душанбе Довуди Далер беҳтарин бозигари мусобиқот эътироф карда шуд. ёдовар мешавем, ки соли дуюм аст Академияи Ювентуси Душанбе дар ин мусобиқа ширкат мекунад ва соҳиби чунин дастовардҳои арзишманд мегардад.